салому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз бениҳоят ғамгин ҳастам, чунки ба ман сурат равон кардан як бародари мо шумо рӯзи 23 апрел соати 2:50 аз квартира биромадагӣ. Дигар баргаштагӣ нест ба квартира. Илтимос бародар азиз, ҳамин сурате ки шумо дар экран мебинӣ, Ислам Абдуғафур Мурдинович 18 марти соли 1990 моҳ рождениеш. Илтимос бародаро, ҳамин бародара кадме ки мебина ёки медона ёки дар куҷо ҳаст, адреша илтимос дар ватсап мо нависед ёки занг занед, чунки то ҳол бародаронаш кофта зиянаш, вале намедонем дар куҷо аст. Мурда ёки зинда буданаш илтимос ба мо хабар расонед. Илтимос бародаро, видеоро поделитса кунед, чунки шояд ки як кори хайри шумо ёки як видео поделитса кардани шумо шояд ки сабаб шава ҳамин бародара мо ёбем. Дар номери экран буда ки мақсад дар ватсап илтимос занг занед. Ҳамин бародаре ки мисол дар экран сурата мемонад, илтимос бародаро, ҳамин бародара кадме ки медона мешиноса, илтимос мекунам бародаро, мурда будан ё зинда будан, шояд ки дар турма ғалдагия, шояд ки дар ягон ҷо спецприёмда ғалдагия, то ҳол ҳеҷ кас намедонад ки ҳамин бародар дар куҷо аст. Бародарош кофта зиян, падар модар бениҳоят переживат доранд. Бар ман дина бегоҳ занг задан илтимос карданд ки агар имконият бошад дар ютуб канал бо, албатта ки ман рад накардам, рад намекунам барои хеле корҳо. Илтимос бародари азиз, як кори хайр, як кори савоб кунед. ҳамин бародари мо шумо аст. Шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне зодаи шаҳри Регар, қишлоқи Дӯстӣ. Илтимос бародари азиз, ҳамин бародара кадме ки медона ёки мешиноса ёки медона ки дар куҷо аст, шояд ки асир гирифтагиаст, шояд ки мисол дар ягон спецприём аст, шояд ки мисол зинда аст, шояд ки ҳеҷ кас чӣ гуфта наметавонад. Илтимос бародари азиз, ёки бародари азиз, илтимос бародари азиз, ҳаминра поделитса кунед ёки ба мо хабар расонед, дар ватсап нависед. Ёки бародари азиз, агар худат дар куҷое ки бошӣ, агар моро тариқи ютуб агар бибинӣ, илтимос бо мо даълуқа биро, чунки падару модар бародарот бо худат даълуқа бироянд. Бидонанд ки албатта мисол хавотир шудагӣ ҳастанд, бениҳоят рӯзи тира кофта зиян намеёбанд. Илтимос бародаро, ҳамин видеоро поделитса кунед. хуб, раҳмати калон, саломат бошед.